гуфтори севум. бебарорӣ. имсол мурғи бахт ба боми оғили мо нанишаст. говамон буқа наовард, яъне қисир монд. ин маънои онро дошт, ки имсол аз як гӯсолаи олиҷаноби дар оянда гови хубе шуда, ҳар субҳу шом як сатил шир медодагӣ маҳрум мондем. дар замони буҳрони иқтисодӣ чӣ бахти сангине омад ба сарамон. бовар кунед, барои аз буҳрони иқтисодӣ раҳо кардани оилаамон 99% аз ҳамин говамон умед доштем. шир, қаймоқ, чакка, ҷурғот, дуғ, равған. ҳамаи ин аҷаб бизнеси сердаромаде мешуд. лекин ин гови лаънатӣ ҳама умедамонро барбод дод. як гови дуппа дуруст шуда дили буқаеро ба даст оварда натавонист. ҳамсояҳо, ки говашон бо муваффақият буқа рафтаву шикам дамондааст, бо тамасхур ба гови мо менигаранд. ҳатто шумқори шумнафас гуфт, ки акнун говатонро хавфи пирдухтаршавӣ таҳдид мекунад. дилам ба ларза омад. ягон илоҷ бояд кард. ана мавсими навбатии буқаоварии говҳо низ расид. боз ҳам аллакай қариб ҳама гови ҳамсояҳо буқа рафтанду гови сабилмондаи ман ҳар бегоҳ ҳамоно бо як сари қоқаш бармегардад. бори андӯҳу андеша қоматамро хам карду чашмонамро нам. ниҳоят сари хулосае омадам. яқин говам дилкашу дилрабонест. аз ин рӯ диққати буқаҳоро намерабояд. гап байни худамон, ҳамин янгаатон ҳам то ба мактаби олӣ дохил шуда ба сару тан атру ӯпояш диққат медодагӣ нашуд. ҳарчанд ҳамсоямон буд, ҳеҷ диққати маро ба худ намекашид, ки намекашид. бо ин андеша як саҳар говамро тоза як шустам, бо лата пораи хушк карда, мӯйҳояшро сила зада, молидаву муҷалло сохтам. пистонҳояшро низ тозаву равғандуда ва ҷолиб сохтам. мӯйҳои пешонашро ҷингила намудам. ба шохаш занҷираи дар мобайн ҳайкалчаи буқачае дошта овехтам. ба гарданаш пораи аз матои навбаромади миллионерка печондам. ҳар ҷои танаш атри фаронсавӣ задам. хулоса арӯс бар ин оро додам говамро. ҳатто як илоҷе карда чашмакзаниро омӯхтамаш. ана акнун буқаҳои ношукр барои ӯ талош хоҳанд кард ва шояд қусури соли гузаштаро бароварда дугонагӣ зояд говакам. говҳоро ба пода сар дода рӯзи дароз бетоқатӣ кашидам. бегоҳӣ як даста гул гирифта интизори говакам шудам. ҳатто барои буқаҳои меовардагиаш як лаганди кунҷораи коҳомехта омода намудам. монда шуда меоянд охир. инак говам бо шох дарро зада вориди ҳавлиямон шуд. аз қафои он эҳа дар як лаҳза рӯи ҳавлиямон пур аз гов шуд. лекин дар байни онҳо як буқа ҳам наменамуд. ҳама модагов. модарговҳо маро иҳота карда бо кадом як хоҳише сӯям пайваста ба оз мезаданд. ман ниҳоят фаҳмидам муддаои онҳоро. ноилоҷ ба орои торо додани ҳар яки онҳо пардохтам. пас аз ин говҳо нозкунон як баромада рафтанд. ман бо говам танҳо мондам. аз байн 1-2 моҳ гузашт. боз ҳам говҳо шикам давонданд. гови ман боз қасир монд. ҳайфи заҳматам, ҳайфи коҳу алафам, ҳайфи... мардуми деҳамон беҳуда намегуфтанд, ки дар сират набошад сурат ҳеҷ аст.